Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. یعنی که از ماه январ патент дар Федератсияи Россия шаҳри Москав қимат карда мешавад. вай 5900 рубле ки ма гуфтаистам и танҳо дар Москав дар назар дорам. такси кор карданӣ боши праваи тоҷикӣ ба кор намеояд. яъне ки ма ина мисол айни ҳол регистратсияма гирифтагӣ нестам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, як ахбороти нав ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ва дар идомаи барнома саволҳои кироӣ кардагиен мехонам ҷавоб мегардонам. то охири видео бо диққат тамошо кунед ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам оиди конкурс дига напарсен ва саволам натиҳен, чунки ба анҷом расид. дирӯз мо дар инстаграми шахсии худмон прямой эфир кардем, конкурса гузарондем ва конкурси мо тамом шидагиай. як чизи дигарам ба шумо хотиррасон мекунам. касое ки мехоҳанд мара дастгирӣ кунанд ё канали мара дастгирӣ кунанд, дар комментария як силка закрепит кардагиай. бидроен ҳамун силка просто регистратсия кунен, силкаи сарпарасти моаӣ ва и ай тарафи шумо барои мо бениҳоят дастгирӣ мешавад. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамун силка бидроен регистратсия кунен, уқа вақтона намегирад. оиди патентаи мавзӯи имрӯзаи мо якчанд рӯз пеш видео кардам ва гуфта будам ки ҳар сол патент қимат мешавад ва чандин нафарҳое пайдо шид ки дашном карданд, суханҳои қабеҳ нависонданд ва гуфтанд ки аз пеши худат чӣ ба ин мавзӯра гап задастӣ. хушбахтона вақташ расид ки ҳамун мавзӯра боз равшантар ба шумо бифаҳмонам ки чӣ қадар қимат мешавад. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам суханҳои зиёдӣ нанависонед. ҳар як мавзӯе ки ман мекунам, ҳар як суханеро ки ман ба шумо гап мезанам, ба асос гап мезанам. ҳеҷ вақт барномаҳои бе асос пешниҳоди шумо кардагӣ нестам ва ягон саволи шуморам бе асос ҷавоб додагӣ нестам. ҳар чизеро ки мо сухан мекунем, гап мезанем, дар доираи қонунгузорӣ ба шумо мефаҳмонем. сухан имрӯз меравад дар бораи патент, қимат шиданаш. шурӯъ карда аз соли 2022, яъне ки аз моҳи январ патент дар Федератсияи Россия шаҳри Москав қимат карда мешавад. дар Москав патент барои муҳоҷирони корӣ аз соли оянда қимат карда мешавад. хабар медиҳад дафтари матбуоти шаҳрдории Москав. айни ҳол дар соли 2021 дар Москав 5341 рубла патент пули ҳармоҳаш дар бар мегирифт ва шурӯъ карда баъди соли нав пули патент ба 5900 рубл баробар мешавад. ана ки ҳисоб кунем ки чанд қадар қимат мешавад. қариб ки 600 рубл нархи моҳонаи патент қимат карда мешавад. вай 5900 рубле ки ма гуфтаистам и танҳо дар Москав дар назар дорам. дар дигар шаҳрош оли ахборот баромадагӣ нестай ва намедонам ки дар дигар шаҳрош пули патент чанд сомона дар бар мегирад. агар ки ахборот пайдо шид ё ки дарёфт кардем, ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем. пули патент шурӯъ карда пас аз соли нав 5900 рубла дар Москав дар бар мегирад. ба ҳамин хотир тамошобинони азиз, касое ки мара шум мебинен ё касое ки барномаҳои мара шум мебинен, шумо аз пеши худтон гап назанед. ҳар чизе ки ма пешниҳод мекунем як чизи фоидаовара, як сухане ҳаст ки ба муҳоҷирон як фоидаи худша мерасонад. ҳамин тариқ дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ маоши расмии муҳоҷирони корӣ дар соҳаҳои анъанавии саноат, сохтмон ва хоҷагии манзилию коммуналӣ нисбат ба соли 2020 9% афзоиш ёфтааст ва дар бораи музди маоши муҳоҷирон низ дар соли 2021 9% болоравиш ба қайд гирифта шидагиай. ин буд мавзӯе ки мо хостем мақсад тезтарак ба шумо хотиррасон кунем, бигем ва гуфтем оиди ин масъала гап задем. акнун хондани комментарияҳоро шурӯъ мекунем. алиев нависондай: салом алейкум, сози тенҷи саломатиёт ҳама соз ака. ма запрет на выезд доштам. запрет на выезд ҳуй шид. ма агар тоҷикистон бурам метавонам пагажда омада. агар ки кушода шидагӣ боша бародари азиз, бале метавонӣ. малоҳат нависондааст: стоматология тоҷикоҳай. бале апа, стоматологияе ки мо реклама мекунем бародарои тоҷикан. ба шумо тавсия метавонам ки бирен кортона бо нархи арзон буд мекунанд. собирҷон нависондай: салом брат, ватана хела ёд кардам. хатам ғариб шидаи имрӯз. оиди ватан, оиди рафтан ягон фикр надорӣ? ягон фикри шахсии хита гап зан. дар ғарибӣ ҳама ватана ёд мекунад ва оиди ватан чӣ гуфтаниям?
бигзор худованд кунад ки ҳамеша дар ватани мо тинҷӣ ва оромӣ боша ва мо дар ҳар як ҷое ки қарор дошта бошем фахри ватани худмон бошем ва фахри миллати худмон бошем ва ҳар вақте ки ватан рафтанӣ бошем боз ба сари баланд назди падару модари худмон бирем соғ саломат бирасем ва ҳар касе ки дар муҳоҷират қарор дорад худованд нигаҳбон боша ҳамаро. Раҳимов Фахриддин нависонда: ассалому алайкум бародар, ба мигратсиони то чанд сола патент кардан мумкин аст? Худо нигаҳбон боша. Бародар азиз, аму мигратсиони карта табин срок дорад. Дар як ҷош нависондагияи срокаш амуҷа маълум мешавад ки те чанд қадар истифода бурда метавонем. Лоиқ Муродалиев нависонда: маблағи хизмати алтернативиро дар куҷо месупоранд? Пешакӣ раҳмат. Вақте ки шумо комиссарияти ҳарбӣ мерен муроҷиат мекунед ва қабул ки кардан мақсад аму аризаи шуморо барои хизмати алтернативӣ баъдан мерен дар банк месупорен. Ай пеши хитон рафта дар банк пешакӣ пул наспорен. Аввал бирен муроҷиат кунед, баъд мақсад пул бисупорен. Хубай. Муҳаммад Ашуров нависонда: салом, фикри хуб, ма розӣ. Яъне ки ма гуфтам як барнома ташкил мекунем ва муҳоҷироро даъват мекунем, бо муҳоҷиро ҳам суҳбат мешавем ки мақсад тӯли чанд сола дар муҳоҷират қарор доранд ва дар куҷо кор мекунанд, чӣ хел кору фаъолията шурӯъ кардан. Умуман мавзӯи бо муҳоҷиро суҳбат кардани мо ҳамие ки равшанӣ ба андоза ба шахсиятҳое ки оли Россия омадагӣ нестанд. Мақсад мисол мегирем, агар муҳоҷиреро ки мо дар барнома даъват мекунем, савол метиҳем ки мисол кадом сол Россия омадӣ ва ту дар куҷо кор мекунӣ ва чанд қадар музди маош мегирӣ ва чӣ опито гирифтагӣ дар ҳамин қадаре ки дар Россия қарор доштӣ. Умуман ҳамин хели барнома ташкил карданӣ будам. Ба ҳамин хотир савол додам ба ҳамаи подписчико ки шумо розиен ма ҳамин барномаро ташкил кунам ё ин ки не. ва касе ки агар ба ҳамин фикр розӣ боша дар комментария бинависонед, иншааллоҳ ки ҳамин барномаро ташкил мекунем. хела барномаи хуб мешавад. Муҳаммад нависонда: акай сорбон регистратсия 3 моҳам тамом шавад, дуюм бор регистратсия кунам, патент карда метавонам ё не? Ҷавоб аз шумо интизорам. Бале бародар азиз, метавонӣ ки боз мақсад регистратсията проделит кунӣ ва патента бисупорӣ ва патент мегирӣ. Нурова нависонда: салом алейкум, ай шумо як чӣ пурсам. Мо 5 фарзандем. Ай хурдӣ бо падар набудем. Падармон дар тюрма буд. Мо хурд будем, дар интернат монданмон. Аз сабаби шароит набудани модарамон калон кард. Ина 14 сол пас отамон биромад ай тюрма. Мо дидагӣ нестем очама. Мега ЗАГС ҷудо кун, мо метавонем ягон муроҷиат кунем ки як додармон инвалид ай, ба мо ягон кӯмак кардагӣ нест. Падармон ариза карда метавонем, як бача дорад. ягон заминаи хонаҳай ки на мо квартиран мешинем. Мақсади саволи шумо ҳамин боша ки шумо оё ҳақ дорен барои мерос талаб кардан ё барои ҳаққи хитона гирифтан аз манзили истиқоматие ки падари шумо дорад. ҳамин ҳодисае ки шумо нақл кардем, бале дар ин ҳолат фарзандо ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки ҳаққи хитона талаб кунанд бо тариқи ҳалномаи судӣ. Уммати нависондай: салом ака, дар бораи права метавонед маълумот битаен? Праваи Тоҷикистонро ба праваи Россия оформлият карда мешавад. ҳозир S2221 агар дар праваи Тоҷикистон категорияи Б бошад, дар Русия дигар категория добавид карда мешавад ё ҳоли категорияи Б-ро метан ӯ хеле ҳам дар Россия. Бародари азиз, ма як мисолот меёрам. Агар ки барои кор ва фаъолият кардан бугӯй ту мисол такси кор карданӣ бошӣ, праваи тоҷикӣ ба кор намеояд. Чунки қарори президенти Федератсияи Россия ҳамин буд ки ҳар як мигранте ки дар Россия кори такси мекунад бояд праваи российскӣ дошта бошад. Ва ту праваи тоҷикита агар дар иҷа мисол категорияша зиёд карданӣ бошӣ, категорияи Б дошта бошӣ, мисол барои зиёд кардани категорият дар ҳамун Тоҷикистон метавонӣ ки зиёд кунӣ. Ва агар дар Россия карданӣ бошӣ, I0 мекунӣ, мисол мехонӣ I0 праваи российскӣ мегирӣ. Лидер нависонда: якай сорбон я видео дар бораи аблава кун ки кай тамом мешава. Аллоҳ нигаҳбонад. Бародари азиз, чанд борае ки дар ин бора ма видео кардам, охири моҳ да тамом мешава. Ҳошимов нависонда: фақат одами одди муҳоҷирони одимошанӣ. Нафаҳмидум бародари азиз чиро дар назар дорӣ. Ва вақте ки ҳами комментария менависонен, хоҳиш мекунам амро як бор бихонен, баъд комменти ривайят кунен, чунки бисёри нафар мумкин саросима менависонен, хато менависен, ба ман фикри шуморо наметавонам дуруст дарк кунам. Шоймардон Мардонов нависонда: салом алейкум, кори хуб мешава, ҳама мефаҳма аҳволи муҳоҷира. иншааллоҳ ки ай пай ин барнома мешавем ва як барномаи хуб мекунем.
пешкаши тамошобино мекунем. Икром нависонда: фикри шахсии ман барои барномаи пешгирифтаат. Ҳаме ки муҳоҷир даъват мекунед, ҳамаи масъалаҳоро бояд ба тамошобин пешкаш намоед. бурду бохт, ҷаҳонбинӣ, қонундонӣ аз ҳуқуқҳои худ дар Тоҷикистон ва дар Россия. хулоса ҳамаи масъалаҳои доғи рӯз ҳастанд. ҳаллу фасл шаванд. бародари муҳоҷир, шумо чӣ фикр андеша доред? бале, мақсади мо ҳамияе ки ҳар як муҳоҷире ки даъват мекунем, мақсад барои дигар шахсиятҳое ки ба Россия омаданиянд роҳи кора нишоншон бутияна умуман саветшон бутанд. атак дигар ягон мақсади зиёдӣ аи барнома надорума. Зулфия Ашурова нависонда: мара даъват кана када барномаат. гап нест агар ки мо ҳами барномаро ташкил карда нишидем, баъд видео мекунем, номер мемонем, касе ки иштирок кардан мехоҳад дар номер муроҷиат мекунад, ё ки касе мехоҳад иштирок кунад дар инстаграми мо рӯи экран ҳастай, ҳамиҷа бидроин ҳам суҳбат мешем бо. Акобир нависонда: салом алейкум бародар, чанд бошид менависам, ҷавоб наметиҳед. Регистратсияра чӣ хел ва дар куҷо проверка кунем? Регистратсияра метавонед дар ина ҳамин метроҳо милитсияе ки меиста дар анаҳамво бирен хитон муроҷиат кунед. яъне ки ма ина мисол айни ҳол регистратсияма гирифтагӣ нестам. вақте ки ма регистратсияма гирифтам, барои ки бидонам ҳамун регистратсияи ма фалшивия ё ки фалшиви нест, ма шахсан худам мерам мисол ягон метрое ки амуҷа дар милитсия пешаш ҳамсуҳбат мешам ва регистратсияма пешниҳод мекунам ки ҳамира проверка кун ки оё дар база дани сахранид ҳаст ё ин ки не. ба ҳамин роҳи осон шумо метавонед ки проверка кунед. Гулова нависонда: Сорбонҷон бачам чӣ хел ба шумо нависам, рӯи экрана хушрӯ намебинам. ба ман ҳам суҳбат шиданӣ бошед, агар дар рӯи экран номи инстаграм ҳастай, дар оҷа ҳам суҳбат карда метавонем. Саид Маҳкамов нависонда: я чанд каси дига дар иҷа оиди патент нависондагиянд ва ман фикр мекунам оиди патент аллакай ма дар аввали видео фаҳмондам. ба саволотон ҷавоб гирифтем. бисёри нафарҳо оиди қиматшавиш савол дода буданд. дар аввали видео дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кардем ва ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи иловагӣ дошта бошед, метавонед ки дар комментария саволотона бинависонед ва моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.